Дорон азиз 22 майи соли 2025 мебошад қарор дорем дар хоҷагии Далер бародарамон ва тарбуз зери плёнка бо оби қатрагӣ. Мани оби қатрагӣ, ани оби қатрагӣ трубка аз он байн рафтааст. Ин тарбузҳоятон ҳар як 50 сантиметр шинондагӣ дуртар 60 сантиметр як тарбуз шинондагӣ. Тухмаш номаш чи аст? Туркия мо ин номаш худмон масчо мондагӣ. Масчо мондед? Калон бояд шавад, не? Ино алай калон мешавад то 9-11 кило. То 9-11 кило мешавад. Ҳамдурон азиз, ана бинед ки тарбузашон буромадааст. Ин клёнка чӣ рол боз мекунад? Ин клёнка аслан мана ин сиёҳаш хубтара. Сиёҳаш хубтар. Ин ҳам нама меқапад поён ба баъд офтоба ки кам гузарон алафа намуш сус мешавад тaqriban. Неки заминро гарм ин мекунад. Ин гарм мекунад. Сиёҳ гарм мекунад, бо? Мо асосан сиёҳ кат кор мекунем. Сиёҳ ки замин ки гарм шуд, реша хушрӯ мешавад. баъд ама алафҳои бегона тоб намеорад, гармида месӯзад. Алафи бегона тоб намеорад, месӯзад дар гармӣ. Ҳамдиёрон азиз, анаку як чиз дига савол додани ман, чанд гектар тарбуз кор доштед? 5 гектар. 5 гектар. Соли гузашта чанд гектар буд? 20 гектар. 20 гектар. Фоидаам дидед? Ҳарчанд ки тарбуз арзон шуд. Ҳарчанд ки арзон шуд. Имсол То букоридед. моҳи ноябр тарбуз фурӯхтем. То моҳи ноябр ана ҳамҷа алави раҳ тарбуз фурӯхтед. Ва тарбузи шумо нисбатан арзонам буд. Нисбатан арзонам буд. Сабаби ки зиёд буд, мо арзон карда тонистем. Ёдам ҳаст. Онҷода чӣ кор дед? Картошка ҳам ҳастме? Инҷо картошка, баъд аз картошка гандум. Картошка оби қатрагӣ неохия имсол? Оби қатрагӣ чӣ ба накардед? Соли дига нақша дорем қатрагӣ кардан. Соли оянда? Камтар нақшамон дуруст нагирифт. Камтар дер шуд. ҳамдурон азиз, инҷода бо гандуми тухмиам доред? Тимирязевка 150. Тимирязев 150 элита. Ҳозир мерем пешаш. ҳамдурон азиз, мо пеши гандумҳо равем, як наворига аз гандум ба шумо пешниҳод кунем, чунки тухми гандум баъд аз якуни моҳ ба фурӯш мебарояд. Шумо барои соли оянда метавонед харидорӣ кунед. Мана ин хел деҳқониҳои вай кунед. Чӣ мегӯянд? Инноватсионӣ кунед, фоида ба даст мебиёред. Як саволи охирон дар шумо фаромӯш кардам. Ҳамаи оби қатрагии шумо чанд сол дар худаш оправдат мекунад? 2 сол, 3 сол оправдат мекунад? Акал зироат вобаста, зироати хуб шавад, 1 сол ба ҳам оправдат мекунад. пули худаша мебарорад. дар паноҳи худо бошед.